Як аз саволи 21-ро пурсид. Дар як баста 95 дафтар ва дар бастаи дигар 74 дафтар камтар аст. Ҳамаи дафтарҳоро ба хонандагон 4 донагӣ тақсим карданд. Дар исм чанд хона нишастааст. Яъне дар бастаи аввал чанд дафтар буд? 95 ин дастаи аввалда буд ва дар дастаи дуюм 74 дафтар камтар. Яъне 95 минуси 74 ин 21 дафтар мешавад. дафтар гӯем ва ҳамагӣ чанд дафтар дорам ман? Агар ман ҳар ду инҳоро ҷамъ кунам 95 ҷамъи 21 ин 116 дафтар мешавад. Ва ман дар синф чанд талаба дорам мепурсад? Агар ба ҳамаша 4 донагӣ тақсим карда бошад. Яъне бақия нест. Яъне 116 тақсими 4 мекунем. Чанд мешавад? 116 тақсими ҷоиб шуд. Тақсими 4 ин баробари 29. Яъне дар синф 29 талаба буд. Ҳаст.